ҳаматон ба салому алайкум дӯстони азиз. 7 сентябри соли 2022 яъне ки ҳамин моҳ аз шаҳри Москва Омнинск мошин ба роҳ мебарояд ба Тоҷикистон, яъне ки ба Кониводон меояд. Чизҳои лозимии худро метавонед ба Тоҷикистон, яъне ки Кониводон равона кунед. Номер дар рӯи экран ҳаст бо нархи арзон ва инчунин барои подписчикое ки Санҷар Медиа ҳастанд инчунин скидка ҳам ҳаст. дӯстони азиз, бозори шаҳри Кониводон бо хоҳиши бисёри подписчико ин навор гирифта шуда истодааст. айни ҳол дар бозор одам камо ва дӯстони азиз, борҳоем қайда тузук овардагӣ немичихад, немешад нархҳои як наворро бигирифтам. چند پول شو؟ نام های با وطنی یعنی خدا ما با دیگه چه و مانده ها اون آزمی شون آزمی کارا زور می